салом бинандаи азиз, сархати хабарҳоро аз студияи марказии радиои озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Дар ин нашри барнома аз марги боз як ҷавони тоҷик дар ҷанги зидди Украина, танқиди вакилони парлумони Тоҷикистон аз суръати пасти интернет, куштори як мард дар Балҷувон бо дасти додарарусаш ки интиқоми хоҳарашро гирифт ва кам шудани боварӣ ба ваксинаҳо барои кӯдакон хоҳем гуфт. фармондеҳони нирӯҳои мусаллаҳи Украина мегӯянд мавқеъҳои стратегии шаҳри Бахмут ҳамоно зери назорати сарбозони украинӣ қарор доранд. Рӯзи якшанбе вазорати мудофиаи Русия иддао карда буд ки нирӯҳои Русия боз ду ноҳияи Бахмутро ишғол намуда дар маркази ин шаҳри минтақаи шарқии Донбасс ҷойгир шудаанд. Пеш аз он Евгений Пригожин, раҳбари гурӯҳи зархариди ҷангии Вагнер, гуфта буд ки нирӯҳои зери раҳбарии ӯ тахминан тамоми гӯшаҳои Бахмутро таҳти назорат гирифтаанд. Аммо ин иддаоҳо аз тарафи манбаъҳои мустақил тасдиқ нашудаанд. ҷасади боз як ҷавони тоҷикро ки дар ҷанги зидди Украина кушта шудааст ба наздиконаш доданд. Файзулло Абророви 27-соларо рӯзи 21 апрел дар зодгоҳаш ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба хок супориданд. Мақомоти Русия тақрибан ҳафтае пеш ба наздикони Файзулло дар Тоҷикистон тамос гирифта аз марги ӯ хабар доданд. Асрор Аброров, падари ҷавони кушташудаи тоҷик, мегӯяд ӯ аз ширкати писараш дар ҷанги Украина хабар надошт. Аммо дар охирин суҳбати телефонӣ 4 моҳи пеш Файзулло ба падараш гуфтааст эҳтимол ӯро ба ҷанг мебаранд. Вай гуфтааст шаҳрвандии Русияро дорад ва ҳушдор гирифтааст ки агар ба ҷанг наравад зиндонӣ мешавад. Мақомоти рус ба наздикони Файзулло гуфтаанд ӯ дар ҷанг аз пояш тир хӯрда фавтидааст. Аммо як тан аз шиносҳои ин ҷавони кушташуда дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт марҳум як соли ахир дар зиндон буд ва моҳи октябр ӯро аз маҳбас ба ҷанг бурда моҳи феврал дар Украина кушта шудааст. падари Файзулло мегӯяд дақиқ намедонад ки писараш аз зиндон ба ҷанг рафтааст ё аз озодӣ. ба нақли ӯ Файзулло 4 соли ахир дар Русия кору зиндагӣ ва дар сохтмонҳо кор мекард. мисли ин ҷавон то имрӯз хабари марги беш аз 20 маҳбуси тоҷик дар ҷанги Украина расонаӣ шудааст. теъдоди аниқи маҳбусоне ки ба ҷанг дар Украина ҷалб ва кушта шудаанд маълум нест. чанде аз вакилони парлумони Тоҷикистон аз сатҳу сифати интернет дар Тоҷикистон танқид кардаанд. баҳс дар бораи суръати интернет рӯзи 19 апрел ҳангоми баррасии лоиҳаи нави қонун дар бораи алоқаи барқӣ дар парлумон сурат гирифтааст. вакили парлумон Гавҳар Шарофзода аз он нигаронӣ кардааст ки суръати интернет дар маркази шаҳр бисёр паст аст ва ин барои онҳое ки дар хориҷи кишваранду мехоҳанд бо наздиконашон дар Тоҷикистон тариқи интернет суҳбат кунанд мушкил эҷод мекунад. вакилон аз Илҳом Атоев, муовини раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон, пурсидаанд ки ин ниҳод барои беҳтар кардани хидматрасонӣ дар самти интернет чӣ кор кардааст. вай гуфт дар 3 моҳи ахир онҳо як ситоде таъсис дода суръати интернетро ба 100 гигабайт расонидаанд ва барои ин дар душанбе 42 дастгоҳи нав насб кардаанд. баҳс сари сатҳу сифати интернет дар парлумони Тоҷикистон дар ҳолест ки махсусан моҳҳои ахир шикоят аз бад шудани суръати интернет ва хадамоти алоқаи мобилӣ хеле зиёд аст. масъулони хадамоти алоқа қаблан як сабаби паст будани суръати интернетро истифодаи нодурусти он аз сӯи сокинон гуфта буданд. иддаое ки сокинон онро қабул надоранд. ҳамкорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ доранд ва дар барномаҳои оянда гузорише дар ин бора хоҳем дошт. доститони ноҳияи Балҷувон нисбат ба ноболиғе ки шавҳари хоҳари 25-солаашро кушта буд парвандаи ҷиноятӣ боз кардааст. ноболиғи 17-сола замоне ба ин мард ҳамла кардааст ки ӯ хоҳарашро бо чанд зарби корд ба қатл расонидааст. бино ба иттилои вазорати корҳои дохилӣ ҳодиса рӯзи 6 апрел дар ҷамоати ба номи Сайф Раҳимзоди Балҷувон рух додааст. Абдулфайз Хоҷаев, сокини 39-солаи ноҳияи Восе, барои бо худ бурдани ҳамсараш ба ноҳияи Балҷувон ба хонаи падари ҳамсараш меояд. миёни ин ҷуфт қаблан ҷанҷоли оилавӣ шуда будааст. ноболиғ дар барномаи вазорати корҳои дохилӣ нақл кардааст ки вақте вориди ҳавлӣ шуд хоҳарашро ба хун оғӯшта дид ва кордро аз дасти азнааш гирифта ба ӯ ҳамла кард. зану шавҳар дар роҳ ба беморхона ҳалок шуданд. назари пайвандони ноболиғ ва марди кушташуда дастрас нест. солона дар Тоҷикистон чандин қатли ҳамсарон аз ҷониби шавҳарон сабт мешавад.
бино ба як гузориши нави юнисеф ё бунёди кӯдакони созмони милали муттаҳид баъди пандемияи коронавирус боварии сокинони 52 кишвар ба фоидаовар будани ваксинаҳо барои кӯдакон кам шуда дар 3 соли ахир 67 миллион кӯдак як ё якчанд ваксина нагирифтаанд. дар гузориш вазъи кӯдакони ҷаҳон дар соли 2023 ки рӯзи 20 апрел нашр шудааст гуфта мешавад ки пандемия талаботи зиёд ба хадамоти тиббӣ, камбуди духтурон, коҳиши боварӣ ба ваксинаву омилҳои дигар сабаб шуд ки кӯдакони зиёде дар ҷаҳон натавонистанд сари вақт зидди бемориҳои мухталиф ваксина бигиранд. сатҳи фарогирии кӯдакон ба ваксина дар 112 кишвар кам шудааст ва ин ба таъкиди мутахассисон хатари бемор шудани атфолро бештар кардааст. бино ба омори юнисеф соли 2022 шумори кӯдаконе ки гирифтори бемории сурхакон шудаанд 2 баробар зиёд шуда, теъдоди онҳое ҳам ки ба бемории фалаҷ гирифтор шудаанд 16% афзудааст. юнисеф аз кишварҳо даъват кардааст ки маблағгузориро барои ваксинкунонии кӯдакон 2 баробар бештар кунанд ва ҳушдор додааст ки ҳукуматҳо барои наҷоти кӯдакон аз бемориҳои марговар бояд фавран чораандешӣ кунанд. ва бинандаи азиз, чун маъмул дар ин лаҳзаи барнома дар бораи қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳем. Бонки миллӣ имрӯз 24 апрел қурби рубли русиро бетағйир боқӣ мондааст. 1000 рубли русӣ имрӯз ба 133 сомониву 50 дирам, 1 доллар ба 10 сомониву 91 дирам ва 1 евро 11 сомониву 96 дирам таъин шудааст. ташаккур аз шумо ки то ин лаҳзаи барнома бо мо будед. Сархати рӯйдодҳоро инҷо ба поён мебарем. Хабару гузоришҳои бештарро дар барномаи ахбори озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. рӯзи хуш ва барори кор ба шумо.